جوان تو باشه یک خوندچه آوردن بچه‌ها جیب با نرخ ارزان یک برادر ما باید سراش نفروشتن برای که های چیزای در کلش فروخته شده با اون خاطر تماشا کنیم ماشین من نشانتون میدیم دوستان عزیز خوندچه باشه برادر عزیز 2012 پرابگش 200 نرخش هم قیمت نیست 950 میگم با چکچک خوب میشه باز اینا زوادیده بنزین برادرو گاز پس زدگی نیست شرایطش خوب هستن камера зад ҳама тарафа шароитош ден ина салонош кожни салон абагрес сидельник лифт ҳамаш хуб зина абагрес сидельниш бародаро кондитсионер ҳамаш тенҷа бекишам мошинао ини авариншам бекишам дта ключ дора ключош бародаро азиз дта кли дора ина дигар мегиримш боло мера дта кли дора хулоса ки мошин ба шароитои тенҷа инаҳа ҳоз ман мекишам дар ини капочам нишон метим ҳамаша нишон метем кадмет ки бачаҳо мошин нами хундаихари ҷипсворе аслан ин барои мардими граница мардиме ки граница мезани барои шумо мошина просто илтимос вақте ки мебиёӣ ҳамроҳи чӣ ҳамроҳи усто бигиред усто қати биёӣ бисанҷе бигиред бародари тоҷик худмоя кадмет ки шароит надорӣ имконияти харидан надорӣ ки ҳамин мошинаҳо интерес нест вақти бародар анагӣ бекор занг назан ман далши нишон метем ҳозир капот мапоча уй мекунам мебинам 4 баллонш ҳамаш шароитош тенҷ плюс я запаска дига дора бензин 3.8 газ пас задагӣ нестай граница задагӣ нестай бародар гирифтай чиста барои худаш суворӣ кардастай таки майда бо мефурӯшаш дар номи бачаи тоҷика сразу ба ном ту оформит чикне алон гавон далш тамошо кунед аз чӣ хеле ки нишон додем ина и тарафи моторшам нишон метем моторш чанд буд моторш 3.8 бачаҳо мотор беҳад састайниш хуб мошинча данунтун мекунӣ и аслан барои бачаҳои граница мезанад барои ҳама барои 7 нафарае 7 нафар кожни салон ҳамаш автомат лифт ҳама тарафа шароитош хуб и болош бо ини лук дора ҳама тарафа хуб аст дӯстони азиз беҳад хуб тенҷ дута ключ дора чӣ хеле ки аввал нишон додам ина дигар кунед дӯстон ай мошин як 3 сол пеш мо доштем 2 кас таъқиб 3 кас таиҷа 1 кас пеш мисол гап о ба ҳазор ина нишон дода истодам дӯстон бибинед полностью лабовой ақиб чӣ кардагаан сиёҳ кардагаан хайна ҳама тарафа ин тарафита мекунӣ бо ин тараф мекунӣ мебардориш ина бачаҳои азиз мошинча просто тенҷи бад кардагаан ина мошинчара ина дӯстони азиз бинӣ тамоми намудаш хуб аст ҳама тарафаш ина бардошта шуд бо меҷиқиш бо худаш автоматӣ рас мешавад ина дӯстони азиз нигоҳ кунед мошин просто тенҷи бадай беҳад тенҷай дӯстон ама губарта бек сиёмкада набиё ина дӯстони азиз ҳамаша нишонту додам ина мошинча ин мошинча як нафара ҳама тарафош хуб ина бо чӣ мундай баллони запаска дора ё надора ба ғайри амията дора як баллони запаскага дар тааш бензин моторш 3.8 бачаҳо и бачаҳои границая хуб мефаҳманд хуб медунанд ина бо чӣ ту бигӯм ҳама тарафа мошинча ба дили пур занг зане рақамои ҳисобиш дар рӯи экран номи мошин чӣ буд хундай xpeed 55 моторш 3.8 нархаш 950 рақамои соҳибаш дар экран бибинед дӯстон қарор дорад дар Москва аз як бародари тоҷики худмонае сафар дорад тарафи хунав дарша фурӯхтаи серостиш агар чӣ нашава ҳама чиша фурӯхтаи сода бояд савдош кана 950 мега бо чақчақ меша ба ин нархҳо ҳозир намеои дӯстон мошин беҳад састайниш тенҷи бадай кадме харидора занг зана аз нӯи бо салом биге ҳай чӣ бигӯм дигар аллоҳ баракату ассалому алайкум